ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотча дар WhatsApp имои крамода рӯйкунем, дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза мо қабул кардем бо нархҳои арзон тусонад мошинои Toyota Camry D XL аст, ки американка тусонад 33 зур аст аз Душанбе. ҳастай Тангенои мусофиркаш аст, ки бо нархи арзон. ҳастай Land Rover сафед аст, ки бо нархи арзон. Opel Astra дар кузови хетчбек. ҳастай Opel Zafira соли 2002. ҳастай Hyundai Porter тусонад азиз, Hyundai Porter. ва ҳастай Daewoo Tico бо нархи арзон тусонад, ва ҳастай Daewoo Nexi бо нархи 6000 сомонӣ ҳастай. ва ҳастай Mercedes Sechka бо нархи 25000 сомонӣ ҳастай. ва ҳастай Opel Vectra A бо нархи 16000 сомонӣ ҳастай. ва дигар намуд маркаҳои мошина ҳастай, ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем. ва курси имрӯза 118 сомонӣ мегузарем ба қисми мошинаи фурӯшӣ. мегзарем ба аввалини мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D ҳастай баъдрон, ки беҳтарин ҳолатаи американка соли бори 6 2011 сол ҳастай, ки сӯзишвориш газ бензин, газаш заводскоя. объем мотораш 2.5 литра, коробкаш автомата, ҳолати мошини баъдрон, беҳтарин мошини американка, баллон пачка, 1 сола танировка, кондитсионер, ҳама намуд комфорта, чухолакҳои фасонак задаги аст. мошинча беҳтарин ҳолати тусонад мошина ми вагонае. нархша мега нархи арзон мондаги мега срочная бад мега сумдарка нархи мошин 115000 сомон аст. бо ҳамирам камтар муомила мешаванд. номуруш транзит тусонад 1 сола танировка дорад, баллон пачка, дискови заводской, светои нохали светои фасонак, американкаи 2011 сол 115 бо арзон мешавад тусонад срочна сумдар курае. ҳар ду рақамҳои рақамҳои соҳибшуна ягон савол тумоша ягон маълумото бошад, одами оидиям мошин харидам, фақат харидору марама занг занем, мошинам бо фаҳмода метавонад ва суми наличка тусонад беҳуда норад, фақат суми наличка тия мошин дар Душанбе нархи арзон мондаги ҳастанд. тусони азиз, марама дигар маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳошон тусонад срочна бо метавонем маълумот чакирем. ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, хоҳем ки дар кардани мо реклама монданда, дар рақамҳои 885 1220 WhatsApp имо дорем, тусонад роҳӣ кунем, мо реклама мекунем ва лайкҳо разанем, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla D ҳастай баъдрон, ки Дубай аст, сайстайни беҳтарин аст, соли бори 6 2008 сол аст, ки сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6 литра, коробкаш автомата, ҳолати мошини баъдрон беҳтарин аст. мошини Дубай аст, дӯстон азиз, 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 4 та баллон мегад, 70% ҳастай, салоншам тоза кай ва алишам мегад. меша метавонед ки вариантора пешкаш кунем. мошин светои сафед Дубай аст, ки 6 моҳ ҳуҷҷат, кондитсионер, электропакет ва дигар намуд комфортора дорад. алиш меша метавонед ки варианта пешкаш кунем. мошин дар шаҳри Бохтара срочная. нархи арзон гуфтанд, ки хеле нархҳода ред ки мегад. нархи мошин 68000 сомонӣ аст, боз мегад муомила мешавад, ёки ба ягон мошин алишам болои сом метавонед, ёки опшн пешкаш кунем. якумаш рақамҳои Билайн дасти тусони азиз, ахираш 43 Билайне, бологиш рақамҳои мегафон, ахираш 6848 тусони азиз, рақамҳои мегафон ва сеюмгинаш рақамҳои Россия, ахираш 0701 ишта WhatsApp дорад. опшн сета рақамҳо, ки ҳар се рақамҳошо кор мекунад, ахираш да WhatsApp дорад. нархи мошин 68 бо муомила дорад дар шаҳри Бухтар дая. хоб, шумо ки харидори бошед, ки вариантҳои алиш дошта бошед, агар марама дар рақамҳошон занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонам ва метавонед вариантона пешкаш кунед. шахсоне ки мошинаи фурӯшӣ доред, хона, замин, квартира, метавонед дар рақамҳои 885 1220 WhatsApp имо дорем, кадоме ки ягон реклама дорад, марама рӯй кунем, реклама мемонем. лайкҳо разанед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастай баъдрон, ки соли бори 6 2002 сол аст, ки сӯзишвориш газ бензин, объем мотораш 2.2 литра, коробкаш автомата, сайстани мошин мега чотка идеали, мошини такси гаштагӣ нестай, салон тоза кай. дӯстони азиз, моторуш мегад мотори беҳтарин аст, салоншам тоза кай, баллонош мегад нав ҳастай, баллонои зимниам дорад, дӯстони азиз, зимни нав, моторуш мегад 100%, кондитсионерш мегад ях кор мекунад, газ бензин кор мекунад, хадавой мегад тӯбча, дӯстони азиз, мошин мегад хулоса мегад, соза мегад, мошина биё мегад ба устод мегад бин. ҳуҷҷатҳои мошин 9 моҳи дигар мондаги мошин мега идеални состояния.
нархи мошина мегӯяд 64 та мегӯем бу арзон. дӯстони азиз мегӯяд мекунем мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархи мошини 64 та боз дӯстони азиз муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон аст дӯстони азиз ахираш 97, дуюмаш рақамҳои нашам мегафон ахираш 1814 иш WhatsApp дорад. ҳамин рақамҳои 1814 24 соат кор мекунад. дар рақамҳои WhatsApp ҳам дорам. кадоми шумо ки мехаред марамаз азиз нархи мошини арзон 64 та бо муомилаи мошин обшим серебристи света идеалния дӯстони азиз, яъне ки идеалния мошини хеле мегӯяд кам гаштагиҳай. обшим хеле корҳои чида не. хай бисёри баъд бо гап намезанем. кадомитон ки мехарем занг занем маълумотои пурраша гирем. бозам агар такрор шавад узур ягон касе ки мисол мошини фурӯшӣ дорад хона замин квартира барои реклама намудам дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp имо Telegram пайваст шудем. чӣ мошине ки бошад маромад рӯй кунем реклама мекунем. ва дӯстони азиз аз шумо хоҳиш ки лайкора занем фаромӯш накунед навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J асаи баъдрон ки срочная дар кузови хетчбек мошин якдаст гаштагиае. соли бори 2006 сол аст ки сӯзишвориш бензина бензини холикати гаштаги мотори 1.6 простой моторш нав кардаги аст. коробкаш механикаи ҳолати мошини баъдрон беҳтарин мошин инам хали свето салон тозака дӯстони азиз хоб дискаҳои фасонак завазкор аст чихолакҳои фасон ва то моҳи январа ҳуҷҷат дорад. мошин як даст гаштаги ва як ҳафта пеш мегӯяд мотор кардагиян обши моторш созае зурае. хоб бензини холикати инам хали свето нархи мошина мегӯяд 53 000 мегӯем бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошин дӯстони азиз бо метавонед маълумотои пурраша гиред адресшам аз рақамҳошон гиред. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 0406 дуюмаш рақамҳои дастӣ ахираш 4006 ишта WhatsApp дорад. мотори нав кардаги 1.6 простой ҳуҷҷатҳои мошин то охири январа дӯстони азиз салоншам тозака балонош пачка дискаҳои заводской инам хали свет мошин як даст мегӯяд гаштагиае. хоб нархи мошин 53 та бо муомилаи хуби хуб дорад. ягон саволтон боша ягон маълумотои иловагӣ оидаи мошин шумо агар хоҳем фаҳмидан фақат занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳанд ва арзона мекунанд. дӯстони азиз чӣ мошинаи хонаи заминаи квартираи хоне ки реклама монданда марамат дар рақамҳои мегафони мо WhatsApp холӣ кор мекунад 885 12 20 WhatsApp имо Telegram пайваст дорем. чизе ки барои фурӯхта дорем чӣ мошинаи хонаи заминаи квартехникае мо реклама мегузорем марамат рӯй кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ асаи баъдрон ки Land Rover астае ки светои сафед Land Rover Sport соли бори 2008 сол астае ки полни 2012 кузов мегӯяд кардагиам. сӯзишвориш мегӯяд бензин объём моторш 4 литраи коробкаш автоматаи системаи мошини баъдрон беҳтаринае. хоб мониторои скамекҳои ақиб дорад мониторои пеш дорад задни камера кондитсионер электропакеи спорт обши кожни салон хоб обши мошин дӯстони азиз ҳамин ҳамаи намуд комфорт дорад. обши 2012 кардаги 2008 раднойшае. дӯстони нашод моторш мегӯяд гарантия моторш мегӯяд идеалния яксола ҳуҷҷат мегӯяд дорад. дӯстони азиз мошинча мегӯяд хоб бе ягон таъриф балоншам мегӯяд нав хадавои кардагӣ ва ягон мошинча мегӯяд боша мегӯяд болои сум тиен алишам меша ягон мошини арзонтар боша болоиш агар шумо сумам тиен яъне арзон мешавад. ҳуҷҷатҳои мошин дӯстони азиз 8 моҳи дига ҳастае. нархи мошина мегӯяд 125 та мегӯем бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтарда 125 розумон аст. нархи арзон мондаги ҳастанд бо ҳамира муомила мекунанд. саломшам идеалния дӯстони мошини хеле гуфтам. хоб промои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. метавонед ки занг занед маълумоти пурраша гиред. Land Rover Sport 2012 кардаги 125 дар шаҳри бухтар марамат дига маълумотша гиред. срочная алишам мешавад. дӯстони азиз ногуфта намонад ки агар шахсоне ки дар ҳамин навори мо агар мошини маҳқулатон наёфта бошед дар комментария мо нависед. мо дар видео оянда мошини гуфтагии шуморо пешкаш мекунем. хоб лайкора занед ва навори моро тамошо кунед то охираш ва агар имконият бошад силкаи навори моро поделиташ кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. тангени фурӯшӣ асаи баъдрон ки тангени мусофиркаш асае ки пассажирская танген соли бори 2006 солае сӯзишвориш мегӯяд тоқа газае объём мотори 1 литраи коробкаш механикаи ҳолати мошин мегӯяд созае. мошин 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мегӯяд 80% хадаво мегӯяд кардаги мошин мегӯяд нав 1 моҳ пеш мегӯяд мотор кардаги мешавад. дӯстони азиз мошин
якчанд запчасти дигар мегӯяд дорад, бо қадиш мегӯяд ваяш падарка ҳастад, чуна ки запчастҳои захиравӣ дорад. 3 моҳ ҳуҷҷат, 80% баллон, хадавои кадаги нав, 1 моҳ пеш мегӯяд мотор кадаги чуна мошин ҳамаш якчанд запчасти дигарам дорад. нархи мошина мега 18000 гуфтесиям, бо арзон мегӯяд. Мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобода. 18000 сомон аст, боз муомила дорад. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобшина буда рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад, кор мекунад. Кадомтон ки мехарен ай 18000 бо ягон сом арзон мешавад ва дар ноҳияи Файзобод марамат шуда аст. Мошинча мегӯяд созай, хай мо маълумотша ҳамаша фаҳмудем. ягон саволи иловагӣ боша, ягон маълумоти иловагӣ шумо оидаем танген агар хоҳем фаҳмидам, рақамҳошона занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонад. марамат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter аст боадрон ки халаденикиша соят барои боркашам ба фикр мешавад. ира бо метавонед алиш кунед ақибша. Hyundai Porter халаденик 2006 сол сӯзишвориш тон азиз, дизелай моторш интеркулер мотор мега соябаш интеркулер. хоб коробкаш механика ҳолаташ мега беҳтарин мошин мега идеални сайзиян сон азиз, як баллонайне ки Hyundai Porter як баллон аст, ақибои Porter бисёр дутаган и як тага сон азиз, яъне ки сабуки хушуда метавонед ки барои боркашам истифода баред. хоб қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, кӯчаи Правда дастон азиз, нархш мега 45000 сомони аст мега бо муомила мекунам ва мошин мега баъзе запчастҳои захиравиам мега дорад, яъне ки баъзе запчастҳоша мега захира гирифта мондагиам мошин оли ягон мехоҳад реали ремонт хӯрдагӣ нест мега соҳиб мошин мега фақат ҳай када гаштаги хоҳем мисол ягон шиша бухтон мекунем мошин соза мега. нарша мега 45 дизел сона як баллонай халаденики як Porter халаденики барои боркашам хоҳем мекунем, кузовша алиш мекунем бухӯред агар нарх 45 та мо муомилаи хуб мегад мекунем. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобиша сона дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. промои рақамҳош 24 соат кор мекунад. WhatsApp шам дар ин номер пайваст аст. ягон савол боша, ягон маълумоти иловагӣ оида ин Porter фаҳмидсон азиз, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонад ва арзон мекунад. срочна метавонед занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Tico ҳастае ки соли бораишаш 1996 сӯзишвориш бензин, объём мотораш 0.8 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошин мегад созаи хадавоиш мегад 50%, аккумулятораш мегад пачкай, салоншам тозакай, хай баъзе ҷои мошин сарапина дорад. нарша мега 9000 гуфтесем, бо арзон ва муомилаи хуб мега дар назди капоти мошин мешавад. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. 9000 сомон аст, боз муомила мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои тисери соҳибшина. ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ боша, оидаи мошин фаҳмида, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонад. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Vectra A. соли бораишаш 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соза, электропакет мега дорад, дискаҳои простой, баллоншам ҳолати кори хели светои бутулка, хай расходша нагуфтем, мошин мега фақат ҳолати хуби техникӣ дае. нарша мега 16000 гуфтесиан, бо арзон мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархорда. 16000 сомон аст, муомила савдош мега дар назди капоти мошин. ягон саволу иловагӣ оидаи мошин шумо агар хоҳем фаҳмидан, дар рақамҳои поёмида мегафоне занг занед, маълумотша гирем ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшида дорем ки хона замин, дар рақамҳои болобуда 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорем. ягон мошин боша, ягон хона, ягон замин, ягон квартира, чизе ки сохтмонӣ ки барои ягон маҳсул боша барои фурӯхтан, метавонед ки дар ҳаминҷа сурат маълумотша бекунем, мо рекламада мемонем. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ки лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка соли бораишаш 1994 аст ки сӯзишвориш бензини холӣ, мотори 1.8 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, хоб мошин мегад ҳуҷҷатош мегад буд шудага, каунтер мегад моторш мегад расход кардесай. обши масъала мехирам медонам. хадавоиш мегад дӯстон азиз, хай обши ваяшам безеб шудагасай. аккумуляторш мегад пачкай, нархи мошин мегад 25000 аст, нархи ахиршай. хоб моторш мега расход мекунад, хай ҳамиша аниқ мекунем, бо нархи мошина бояд бургам песнага чанд қа мешавад, нархша мега 25 та гуфтесиан, нархи мошин ахирш наистай соҳибаш ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонида. ин рақамҳои соҳибшон ҳастанд ва видео. ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ боша, оиди сечка фаҳмидам,
метавонед ки занг занед маълумотои пурра ва ҳамеша аз рақамошон гиред сирошинай марамад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Daewoo Nexi ҳастае ки сирошинай бо нархи арзон. Daewoo Nexi соли барои 1997 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литраи коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Моторш мега созад ҳуҷҷатҳои солонааш буд шудагиае. Салоншам тоза ки хай мақсад ки косметикӣ кор дорад опшини мошин. Нархи мошин мегӯяд ҳамагӣ 6900 сомонӣ цуна азиз бо хай хитон ягон сумша арзон мешавад опшин ва мегӯяд фақат одамони харидори айни суми наличи алиш палиш намешавад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида. Нархи мошина гуфтум 6900 сомон бо муомила дорад. Рақамошон аста тисе фақат ки краска расход дорад. хоб агар ҳамин нарх шумо дар мувофиқ боша маъқултон боша метавонед ки занг занед маълумотои пурраша гирем ва шахсоне ки дар ҳамин навори мо мошини маъқулитон наёфта бошед нависем мо пешкаштон мекунем ва шахсоне ки хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан барои реклама бошад марамат сурат маълумотро рӯй кунем мо реклама мекунем. хоҳиш ки лайкҳоро занед ва дӯстони азиз ва ин навори музеи мо то видео